Ассалому алайкум ҳамватанон, хоҳарон, модарони меҳрубон. Хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Субҳи ман чун ҳар вақта аз дидани дембел таймер сар мешавад. Ман ҳар субҳ чӣ хеле ки гуфта гузаштагӣ будам, аввал дембел таймерро мебинам, чанд рӯзи хизмати бачам гузашт, чанд рӯзаш мондааст, чанд фоизи хизматро адо кардааст ва баъдан кофе тайёр мекунам ва баъд субҳона барои кӯдакон мепазам. Имрӯз кӯдакон дертар аз хоб хестанд, барои ҳамин субҳонаи мо ҳам дертар мешавад. Ва дар влоги имрӯза мехостам саргузашти оилаи худро ба шумо нақл кунам. Чӣ хел ба оилаи мо ин кӯдакони рӯси ман омаданд. Саволҳо бисёр мешаванд дар ана ҳамин бора. Мехостам ҳамин рӯз ба ҳамаи саволҳоятон ҷавоб гӯям. Марҳамат, то охира тамошо кунед, то охира гӯш кунед. Лайк монданро фаромӯш накунед. Мехостам дар аввал дар бораи падару модарам каме маълумот диҳам. Барои он ки бисёр мепурсанд ки падару модарам кистанд, бо чӣ кор машғуланд. Падару модари ман педагог ҳастанд. Падарам то ҳол дар нафақа ҳастанд, лекин кор мекунанд. Модарам бошад дар нафақа, ба ман кӯмак мекунанд. Модарам муаллимаи математика, физика ҳастанд, дар ҳамин Россия кор мекарданд ва чун востребований специалисти ба Россия омаданд, кор ва фаъолият мекарданд. Дар оила мо 5 фарзанд ҳастем ва мо 5 фарзанд ҳама каса дар наздики якдигарамон зиндагӣ мекунем. Ва хулоса соли 2015 хоҳари хурдиам бо духтарчааш ба балница хоб кард ва хоҳарам ба ман гуфт ки ҳамроҳи онҳо дар палата як духтарчаи 4-сола хоб кардааст, бе модараш, худаш танҳо. Ва баъд гуфт ки 2-3 моҳ пас ин духтарчаро ба детдом мебаранд. Ва ман баъдтар фаҳмидам ки вақте ки ҳамин кӯдаконро аз оилаҳои менӯшидагии падару модарашон ҳамин хел нигоҳбин намекардагӣ мегиранд, аввал 2-3 моҳ кӯдакон дар балница аз назорати духтур пурра мегузаранд, аз ташхиси духтур ва баъдан ба детский дом, ба доммалютки ва приют распределение мекунанд. Ва хоҳарам дар балница 1 моҳ хоб кард ҳамроҳи духтарчааш. 1 моҳ пас буромад, пурсидам ки, гуфт ки не, духтарча ҳоло ҳам дар балница аст. Ва 2-3 моҳ пас ман як коргари балницаро дидам ва пурсидам ки ана ҳамин хел як духтарча дар балница, ҳамин номаш ҳамин Лиза дар балница аст ё ки ҷавоб доданд. Баъд ҳамон зана гуфт ки вайро ҷавоб доданд, ба приют фиристоданд. Дар приют агар дар муддати 6 моҳ ягон оила ба фарзандӣ нагирад, ӯро ба детский дом мегузаронанд. Он вақт ман 3 писар доштам, Рустам ва Ҳасан Ҳусейн. Ҳасан Ҳусейн хурд буданд, 1.5 сола буданд. Ва дар оила мо маслиҳат кардем, ба ман иҷозат доданд ки рафта бинам ҳамон духтарчаро. Ва ман ба органопека рафтам. Дар он ҷо баъд фаҳмидам ки инҳо дар оила 4 фарзанд буданд. Лиза боз 2 хоҳар ва 1 додар доштааст. Ва гуфтанд ки хоҳару додари аз як падару модар таваллудшударо мувофиқи қонун бояд ҷудо накунанд. Ва ба ман фаҳмонданд ки метавонӣ чун приёмная семья гирӣ кӯдаконро. Ва ба ман фаҳмонданд ки сроки дар ҳамон приют буданашон аллакай гузашта истодааст. 1 моҳи дигар мондагӣ, 1 моҳ пас кӯдаконро ба детский дом мефиристанд ё ки оилае аз Москва ё аз Петербург ба фарзандӣ мегирад. Ва ба ман 1 ҳафта муҳлат доданд. Бояд ман дар ҳамин 1 ҳафта школа приёмных родителей гузарам ва медосмотрро гузарам ва баъдан справкаҳоро ҷамъ кунам. Хулоса ҳамаашро кардам ва ҳамроҳи органопека ба приют рафтем барои дидани кӯдакон. Настя, Маша ва Лиза дар приют буданд. Лёня бошад дар доммалютка буд, барои он ки Лёня 1.5 сола буд. Вақте ки аз модараш гирифтанд Лёняро,
Лёня 1.5 сола буд ва то 3 солагиш дар доммалютка ба воя расидааст Лёня. Вақте ки ба приют рафтем, аввал Лизаро овардан ва Лиза маро дида ҳамин хел хурсанд буд. Пурсид ки ту ба мо чӣ хел хеш мешавӣ ё кӣ мешавӣ. Хайр, ман гуфтам ки ман холаат мешавам. Я твоя тётя, можешь меня тётей называть. Я Михаил фаҳмондам. Ва Лиза даррав ба ман гуфт ки майлаш, ман ба хонатон меравам, лекин ман хоҳар дорам. У меня есть сестрёнки, сёстры старшие и братик есть. Их тоже возьмем. Хайр, ман гуфтам хорошо, их тоже возьмем. Барои кӯдакҳо ширинӣ, сару либос, игрушка гирифтагӣ будам. Лиза бисёр хурсанд буд ва баъд Настя ва Машаро оварданд. Лекин ҳамроҳи Настя ва Маша забон ёфтан беҳад душвор буд. Барои он ки онҳо калонтар буданд, ҳама чизро мефаҳмиданд. ин хел қавоқошон гирифтагӣ буд, серьёзный буданд. Ман гуфтам, фаҳмондам ки Михаил, мехоҳӣ ҳамроҳи ман ба хонаи мо рафтан? Аввал фикр карданд, баъд гуфтанд ки хайр, майлаш, мерем. Ман гуфтам ки меравед, агар маъқул ки нашуд, баъд дуруст пас ман боз мебиёрам ба ҳамин ҷо шумоёнро. Ҳа, розӣ шуданд. Ва дуруст пас ман пурсидам ки хайр, духтаро, девочки, ну что, поедете обратно? Не, гуфтанд, гирья карданд ки намеравем, ҳамин ҷо мемонем ҳамроҳи шумо. Баъд ду рӯз аввал онҳо маро тётя тётя ҳамин хел фарёд мекарданд. Баъд гуфтанд ки а можно мы будем вас называть мамой? Ман гуфтам можно, конечно. Баъд ана ҳамин хел кӯдакҳо монданд. Баъд як ҳафта пас рафтем Лёняро аз доммалютка овардем. Вақте ки Лёняро ба назди ман оварданд, аз Лёня пурсиданд ки Лёня, кто за тобой пришел? Лёня сразу нигоҳ кард, гуфт ки это мама за мной пришла. Лёня аз рӯзи аввал маро чун модараш қабул кардааст. То ҳол намедонад ки ман модари раднояш нестам. Лиза ҳам ҳамин хел аз хотираш буромадагӣ ба фикрам. 4 сола буд Лиза, Лёня 3 сола, Настя 6 сола, Маша 5 сола. Инҳо 1 соли фарқ доранд мо байни якдигар. Ва баъд вақте ки кӯдакон ҳамашон сарҷамъ шуданд, баъд тамошобинон саргардонии мо сар шуд. Ин саргардонӣ аз он иборат буд ки бояд падару модараш аз кӯдакон отказ нависанд, то ки кӯдаконро пурра ба номи ман гузаронанд. Лекин падару модарашон намехостанд ки отказ нависанд, барои он ки онҳо агар отказ нависанд, онҳоро ба суд даъват мекард ва аз онҳо алимент талаб мекард. Аз ҳамин сабаб бошад, намедонам барои чӣ, хулоса ба суд доданд аз тарафи органи опека падару модарашонро. Ва 9 моҳ, ман ҳамин хел 9 моҳ, қариб 1 сол ман ҳамин хел кӯдаконро нигоҳубин кардам. Ягона документе ки дар дасти ман буд, временная опека буд. Бо ин ҳуҷҷат ман на метавонистам ки ба мактаб диҳам, на ба детсад диҳам. ана ҳамин хел дӯстон, қариб 1 сол пас баъд падару модарашон отказ навистанд. Онҳоро лишение родительских прав карданд ва баъд кӯдаконро пурра, ман чун законный представитель будам, ҳоло ман приёмная мама барои инҳо. хайр, муомилаи нағз мекунанд нисбати ман, чун модарашон дӯст медоранд. Мумкин ки зиёдтар аз модарашон ҳам дӯст медоранд. хусусан Настя бисёр духтари мефаҳмидагӣ, бисёр духтари боақл, калон шуда истодааст, шукри худо. Ман бисёртар аз Настя хавотир будам, Настя ва Маша, ки фикр мекардам ки инҳо маро қабул намекунанд. онҳо калонтар буданд, аз ҳамин сабаб. Лекин баръакс шуд. Бисёртар маро мефаҳманд, бисёртар дӯст медоранд ба фикрам. ва кӯдакон падару модари маро ҳамчун бибию бобояшон қабул карданд. Падару модарам ҳам инҳоро чун набераи худашон қабул кардагӣ ҳастанд. хоҳару додарони ман ҳамчун тағою хола муносибат мекунанд. фарзандонам ҳам бисёр дӯст медоранд холаю тағояшонро.
мо байни якдигар ҳам бисёр иттифоқ ҳастанд, якдигарро бисёр дӯст медоранд, ҳурмат мекунанд. хайр ин хел ҷанҷол ягон чиз талош мекунанду лекин боз забони якдигарро меёбанд. ана ҳамин хел дӯстон, ана ҳамин душвориҳо аз сари мо гузаштааст ва боз бисёр мепурсед ки кай мо ба Тоҷикистон меравем. иншоаллоҳ тобистони оянда ҳамроҳи кӯдакон ҳама каса Рустамҷон аз хизмат мебиёяд ва ҳама каса мо ба Тоҷикистон меравем, ба ватан меравем. ана ҳамин хел дӯстони азиз, хоҳарони азиз, саволҳо бошад дар комментария нависед, ҳатман ба ҳамаи саволотон ҷавоб медиҳам. як хоҳар дар комментария хоҳиш карданд ки расми кӯдакии фарзандонамро дар влог монам. дар охири влог мемонам, марҳамат тамошо кунед. Знаешь, где бьёт? Только не подсматривать. тамошобинони азиз, дар ин ҷо кӯдакон бозӣ доранд. ҳамашон ҳозир гӯш карданд. Рахмат. И вот это у меня. И тебе. Вот это знак. У меня. Ой, как это интересно стояло. Год 6. Год у меня. Тебя? Да нет. Тебя у меня. Ну да, у нас. А у нас Девочки, а можно я вас поснимаю в ваших красивых пижамках? По очереди, лизок встань. у меня твоя. Покрутись. Пижама инавашон имрӯз пӯшиданд, тамошобинони азиз. Второй. Настюш, давай ты тоже сюда. Маша, давай. Покрутись. Ино сафед пӯстанд, ҳамаи чӣ мезебад. Чашмои хушрӯ доранд. Ҳама чӣ мезебад. Там поедем. Настюш, давай. Вот самая красивая леди. Давай, покрутись. Мам, покрутись. Ба Настя ҳамаи чӣ мезебад. Ну давайте дальше. Чё ты сказала? Сюда, женщина. Ну все, давайте уже. Всё, давай. Маша, не заводись, пожалуйста. У меня. Нет, какой знак? У меня. Вот. Получается, все у Маликуш, что ли? Сейчас у каждого по одной подвижке. А кого я? Я, вот. Вот. А кого лампочка? У меня. У меня. А что это за игра, Настя? Вот Объясни. это Три лото. кота. Миу. Три кота. Все в пижамке, кроме Маликуши, да, Марья? Кого все? Меня сын. У него три, а у Лизы две, у Таната. نقشی قدمت